Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Дӯстони азиз, дар Тоҷикистони худ монам як интернет магазини беҳад зур таъсис ёфтагие ки ира занҳои тоҷик таъсис додан. Беҳад корш осонай. Дар и системае ки ҳами кори ҳами интернет магазин шумо як маротиба харид мекунед, 10 зина мегзарен. 10 зина гузаштани шумо ҳами як бор харидани шумо вобастагӣ дорад ва танҳо 2 одам шумо мебиёрен ҳамроҳтон кор мекуна. Беҳад кори зурай. Духтаро хушро гӯш кунем. Ма чанд қай медонистагиша мегӯ мондагиша аз номерое ки дар рӯи экран мондагим хоҳарак да нависен. боқимонда зинаҳоша амхел чи падаркаҳо дора. Ба осонӣ ба як бори харидантон шумо анамиқа падаркаҳора мегирен. Охирон падарка хонаҳай и ки ҳар яки мо орзуи хонара дорем. духтаро ҳамаи мо и хона ба як пакети мехаридагӣ монай. Як пакет мегирем дар интернет магазин, аллакай регистратсия мешавем, кора пеш мебарем. Нӯҳум зинаш мошинай, ҳаштумаш зиёрати хонаи Каъба ки ба осонӣ шумо меравен. Як шанси беҳад зурай ва боқимонда зиноҳоша менависен, ҳамаша мефаҳмона. беҳад зиноҳош ҳамхел падаркош зурай. ҳамаи занҳо метавона кор карда. ҳамаи чи яхтон вобастагӣ дора. вақти кӯшиш кардӣ, хостӣ, талаб кардӣ ай ҳами кор, иншоаллоҳ ҳамаш мешава. вақте ки одам ҳаракат мекуна ки ҳами ма бояд битонам бикунам, ҳами хеле ма ҳами хеле бикунам гу метонам ҳаму кора, барое ки ма ҳаракат мекунам у корда, меҳнат мекунам. ҳамаи мо ҳамаи кор ҳами хел меҳнат дора. ҳамаи мо кунем метонем. духтаро нависен. И беҳад зура интернет магазин. ма барои шумо хостам ки гап занам ки то и реклама барои чие? Барое ки мо бисёр занакон намедона оли ай ҳами кора, айми интернет магазина намедона кор куниша. ози ма гуфтум ина фаҳмид, кор мекуна, зиндагиш дигаргун мешава. як аз дам боша савоби мо мераса, кӯмаки мо мераса. барои ҳамо кор кунен духтаро. номерошон да занг занен, ҳамаша мефаҳмона. ҳаминам зана ки хоҳа ки кор куна, кора пеш мебара. саломат бошен подписчикои азизи ма. имрӯз ма хостам ки барои шумо оша кам нишон тиҳам. ош бо маҳсули дасти мардак тайёр кардистем. мардаки ма кам повариам мекуна. ма нишон намедодам, ана барои шумо нишон додам ки подписчикои ман бидонанд ки анами хел ҳар як мардак бояд барои худша битона. и ёрдан барои зан суннатай дар ислом. барои ҳамон медонам ки ҳамаи шумо ба фикрам медонен ҳозир ҳамаи мо аз интернет ҳамаи чиро омӯхтагем. инам хе духтаро ошамо ба бринҷи кенҷа хостем тайёр кунем. ами бринҷи кенҷа беҳад бринҷи бамаззаҳай, кадоме ки мекуна медона. инҷа камтарак салат кардистам. салат шахдам тайёр кардам. ами хел обични салати ки бо ош мехӯриша. ва ҳамун бринҷи кенҷара ма хела буд гӯё чанд сол нахӯрдам. фақат ҳар хела бринҷои дига хелқа тайёр мекардам. не ки маззае ки бринҷа ма дар ленобод хӯрда будам, вилояти Суғд. бринҷи хуҷандай, беҳад бринҷи бамаззаҳай. ма хостам ки бо ай ҳами тайёр кунам. мардак худаш ай хуҷанд овардак. ба бринҷи бо мазза тайёр кардистам. и оши чиста тоҷикияй. хай оши ки бо нахоти мавиз дора ҳам хали ош кардем. ба қонуну қоидааш ба мазза мешава. бринҷа бинен калон намешава. бринҷ хали кулла чай майда чай хали хушроакай. не ки ошаку ба хӯрданаш духтаро сер намекунен. маззаш ҳеҷ вақт фаромӯш намешава. ёша ина ба мо иштиёи таом. раҳмат дӯстони азиз ки бо мо ҳастен. лайка фаромӯш накунен. кадоми дар канали ма махқул шуд обуна шавен. иншоалло бо видеоҳои нав мотиватсионӣ барои шумо пешкаш мекунам. пахтупаз қати барои занҳо ки беҳад хоҳиш мекунем пахтупаз боша. барои анами шумо ма имрӯз кӯшиш кардам ки рецепти як намуд шириниро ҳозир омода мекунам. тамошо кунед.
дӯстони азизи ма ба мо лозимай 2 қошиқ пур ба пур сметана, 4 қошиқ шир, 1 қошиқча разрыхлитель, 1 пачкарам боша мешавад, барое ки разрыхлители ма бисёр буд, қошиқча қати гирифтам. 1 пачка маргарин 200 грамма, баъд варёнка, орд. Орда бо чашм нигоҳ мекунем. Ҳаминҷа ма 3 стакан орд гирифтагим, 2 стаканаш мерава. Сараввал аз ҳамин орд, разрыхлитель, маргарин сар мекунем. Беҳад ширинӣ бо лаззатай трубочкаш меган, хеле песочне, дар даҳанат об мешавад. Ман иҷа 1 порс тайёр дорам. Агар шумо барои ягон маърака, барои ягон меҳмон бисёр биёяд тайёр кунед, шумо метавонед ки 2 порс тайёр кунед, бо бисёртар мешавад. хай бо аз ҳамо вобастаи расхотон мебинем бисёртар ки кардем, ҳам қабо бисёр мешавад. Маргарин дар ҳолати ҳарорати хона мондагӣ на сахтай, на суст, нормални. Ози вақте ки крошкаш мекунем, сахти бадам қинай крошка карданда, барое ки мо тиёркаш намекунем, ҳамин хел орд қати ҳамроҳ мекунем. بونك سبحانك يا مصطفى محمد جانم فدای نامت یا مصطفى محمد پیغمبر خدایی تفضیل انبیایی محبوب ربنایی یا مصطفى محمد پیغمبر خدایی انبیایی محبوب ربنایی یا مصطفى محمد گرد من از جمالت از قامت نگالت گرد من از جمالت از قامت نگالت از پرتو هلالت یا مصطفى محمد از پرتو هلالت یا مصطفى محمد دل میرود بکویت قربان تاری مویت دل میرود بکویت قربان تاری مویت یک شب نمادی رویت یا مصطفى محمد. анам хел тунукш мекунем дахтаро бо шакли анамихе гирд боша. Ма зволаро 2 та звола гирифтам. Шумо метавонед ки 3 та звола гирен, майда тарак кунед. Майда мешава. Ма камтар калонтарак кардам. И бо хоҳиши дилтона, агар ки вақт дошта бошен, бихоҳен ки баҳазир бошен, анами майда кунем. Бо види майда дигаре ма калон кардам. Инами хел и якмша калона нишон метим, ба дуюми майдатарша нишон метим ки штобе ки кадоми шумода маҳқул боша, анаму шакл печонда мегирем. Майдатар хоҳед, анамиҷа инами золара 2 та мекунен, тунук мекунен, ё ин ки анамихе вақти буриданда зиёдтарак мекунен. Амиҷа бо инами ҳоз чанда ки ма тайёр кардистам, 8 дона, шумо мешава ки 10 дона кунед. Инамихе духтаро як намуд ширинӣ бо лаззат мешавад. ҳар рӯза чойи хурақатиам бо лаззатай. Умуман нами кафа ягон варёнкаш а ягон ҷӯш намебурад. Бепарво бо дили пур бикунед. ё бо пухта бупазан, камтар бо абём метия. Каме шакар мегирем дар тарелка, анам хел дар шакар тар карда дар лист мемонем. Листда муҳим нестай ки ягон чӣ монед, тагиш умуман намечаспа, барое ки равғанияй ами хел хушру озод ҷудо мешавад. Хай хоҳем ки листон ҷазир нашавад, ягон хел пергаментни бумага бумонед, барое ки агар ки духовкаи нав боша, листоша хел мешад. Вақти бисёр ҳар чӣ бурезаша пайш мемона. Руғаниям боша, як хел духовкаи ами листода пай мемона. Барои ҳамин ягон чӣ хоҳен агар бумонед. Барои чӣ ман гапа гуфтестам ки баъзе подписчикҳо мепурсанд ки оё намечаспад, тагиш чӣ хел мебия, барои анами. Анаиша бинед, ман бисёр вай кардам, як та ҳамо
зола гирифтагимон бисёр шудак. бинен маълумай анаиш бо хусти дилтон агар хоҳем бисёр шава майда майда мебринша. بانگ سوانت یا مصطفی محمد جانم فدای نامت یا مصطفی محمد پیغمبر خدایی تفضیل انبیایی محبوب ربنایی یا مصطفی محمد پیغمبر خدایی انبیایی محبوب ربنایی یا مصطفی محمد گرد من از جمالت از قامت نگالت گرد من از جمالت از قامت نگالت از پرتو هلالت یا مصطفی محمد از پرتو هلالت یا مصطفی محمد دل می رود بکویت قربان تو مویت دل می رود بکویت قربان تو مویت یک شب نمودی رویت یا مصطفی محمد ина духтаро намихе резонаки шабинехи худаш маълумай намихе резонаки ба мазза мешава. як бор тайёр кунен, рецептш дар писания менависам. ина духтарои хушрӯ қандгиракора гуфтам қатъи мевагирак нишон метиҳам. инам намудма гирифтам. видеода нишон доданӣ будам ки видео дурози баъд буд дилтона нагира гуфтам видеора и видеода мондумша навори наода ина духтаро инам халиома гирифтам сафед гирифтам инам қолинам ҳамун рӯз гирифтагие ӯ қолинша нишон додам ай пеш ина иша нишон надода будам иша барои зал гирифтагия коридор қатъи и зал яхилаҳай инам инамуд гирифтам беҳад маъқулум шуд. иёра ҳозир бо мепурсен ки нархош чандие и 300 сомон мега хайбо арзон мекунам. 280 гирифтам. Зардуш беҳад бисёрай сафед нестай. Ма ду дона гирифтам мози қангирах хайбо ду намуди дигаам дорум ва ё зарде зард маъқулум нестай. Ҳами сафед маъқулай ма дига наёфтам. Ай ҳами намуд бине ранги люстрай. Амро дар бозор дидам. Ай ҳами сафедиш маъқулум шуд. Хай бисёрай вибр беҳад бисёрай. Ҳар кас дар ҳар хел маъқул мешава. мада ҳами сафед маъқул буд хела буд ҳами сафедо маъқул буд ҳамуда наёфтам тай дига ранги ҳами гуфтемша гуфт ки оли мебиёрам насиб ку биёра бо мирам ду тай дигара мегирам сетагаш як ҷода буд як дона дорем гуфай ҳамиё сетагаш буд дига надошта ки ақаллан ду тай вай бо мегирифтам хай ку бо биёра мерем мегирем ду тай дига як хела шава дастархонда баъд ҳами дута мевагирак сахт маъқул шуд. Ай ҳами намуд гирифтам. иҷашда шишаш вазбини хушрӯи аделна снимат мешава. набине шишашам беҳад хушрӯ фасониша бине шишаш тозаи хушрӯай набо дутай дига хай мевагирак баса я зали мода дута хай хушрӯакай баъд амуда дутай дига ҳоли насиб боша гирам 4 мешава ё зардуш беҳад бисёрай тамошобино зардуш буфорат ку аямис дарвозаи оёни корвон ҷои абтоби пасудоя ку ҳамҷа гирифтем беҳад бисёрай зард тамоми намуди чизиш зардуш ҳаст. баъд чи духтаро қолина пурсиден номери телефонша рости гап мо нагирифтем мо ҳамихе рафтем ки ҳамиҷа маъқул шуд аввал яду ҷора дидем бо қолинои и одам маъқул шуд охирона оли ма корвон рафтаним биравам баъд шумода чӣ мекунам ҳамун ҷоям ёра айдурии сёмка мекунам хеле здания нав сохтагай тарафи ҳами пасудояй якум зданияшай намхе дӯстони азиз румтур мегӯян румтура иншоалло мекунам ман фақат пардаҳо мондай пардаҳои навинка заказ карданиям пардаҳома заказ кунам биёрам часпонам баъд барои шумо румтур мекунам иншоалло. Ман гуфтам ҳамаш буд шава баъд хушрӯ нишон тиём тон
саломат бошед дӯстони азиз. То охири навора ҳамроҳи ма будем. Касе ки видеои мара тамошо мекунад, лайк мемонад, подписчикои ма ҳастанд. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. то охири навор ҳамроҳи ма будем. худованд ҳамеша нигаҳбонтон бошад то наворҳои оянда.